салом бинандагони гиромӣ, манзури шумост барномаи интеллектуалии Донояк аз телевизиони Баҳористон. чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, мо дар ин барнома донишу маҳорати иштирокчиёнро месанҷем ва бояд гуфт ки иштирокчиёне ки дар барномаи Донояк иштирок менамоянд ҳама тарбиятгирандагони кӯдакистон мебошанд ва бояд гуфт ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 65 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе мебошанд ва биёед бо иштирокчиён аз наздик шинос мешавем. фотима вай 7 сол дорад. фотима ҳалли муаммоҳои математикиро дӯст медорад. дар оянда мехоҳад омӯзгори фанни математика шавад. муҳаммад Юсуф вай ҳам 7 сол аст. муҳаммад Юсуф бозиҳои нақшдорро бештар дӯст медорад. дар оянда актёр шудан мехоҳад. райҳона низ 7 сол аст. духтараки оромтабиату камгап аст. дар оянда рассом шудан мехоҳад. идрис низ 7 сол дорад. вай писараки бисёр масъулиятшинос мебошад. мехоҳад дар оянда духтур шуда беморонро табобат кунад. акнун ки бо иштирокчиён шинос шудем, бо шартҳои барнома низ шуморо шинос менамоем. яъне барнома аз рӯи 3 шарт баргузор мегардад ва дар ҳар шарт ба иштирокчиён ҳамагӣ 4 савол пешниҳод мегардад. иштирокчие ки ба саволҳо аз ҳама зиёдтар ва зудтар ҷавоб мегардонад, пас ғолиби барномаи Донояк мешавад. бачаҳо, шартҳо ба шумо фаҳмо ҳастанд? бале. агар шартҳои барнома ба шумо фаҳмо бошад, пас бо диққат гӯш кунед. дар шарти аввал саволу муаммоҳо аз фанни математика, дар шарти дуюм саволҳо аз афсонаҳову шеърҳо ва филмҳои тасвирии бачагона омода шуданд. саволҳои шарти сеюм бошанд доир ба муҳити атроф ва олами ҳайвонот мебошанд. бачаҳо, оғоз мекунем? саволи аввалинро мехонам. яхмоз 1 сомонӣ арзиш дорад. нархи кулчақанд бошад 2 сомонӣ аст. барои харидани 2 яхмозу 1 кулчақанд ба мо чанд сомон лозим мешавад? ба мо 4 сомонӣ лозим мешавад. барои чӣ? яхмоз 1 сомон аст, нархи кулчақанд 2 сомон. ба мо бошад 2 яхмоз лозим мешавад ва 1 кулчақанд лозим. 2 ҷамъи 2 4 мешавад. офарин, шумо ба ҷавоби худ боварӣ доред? бале. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст ва бояд гӯям ки барои ҳар як ҷавоби дуруст ба шумо хол дада мешавад ва дар охир холҳои шуморо мешуморем ва ғолиби барнома низ аз ин ҷо муайян мекардад. офарин ба шумо. ҳанакнун саволи дуюмро мехонам. бо диққат бошед, зуд даст бардоред. дар кӯл 2 мурғобӣ шино мекарданд. ба онҳо боз 3 мурғобии дигар ҳамроҳ шуд. дар кӯл чанд мурғобӣ шуд? аввалинш Фотима даст бардошед, марҳамат. 5 та мурғобӣ. яъне шумо аз куҷо фаҳмидед? дар об 2 мурғобӣ буд, 3 таи дига омад. офарин ба шумо. ҷавоби Фотимаро қабул мекунем? дар ҳақиқат ҳам дутаракону хоҳаракони азиз 2 ҷамъи 3 баробари 5 мешавад ва ба ин савол Фотима ҷавоби дуруст гардонид. ҳасан, Фотима, иштирокчиёни дигар шумо низ кӯшиш кунед ки ба саволҳо зуд ҷавоби дуруст гардонед. хуб, ин навбат бошад саволи сеюмро мехонам. дар табақча 4 дона себ буд. як тоашро ба 4 қисм тақсим карда боз ба табақча гузоштем. дар табақча ҳамагӣ чанд себ боқӣ монд? марҳамат, Фотима, боз шумо. шумо аз куҷо фаҳмидед? себро пора кардан, бо ба ҷоз мондан. яъне шумораи 3 кам нашуд. яъне шумораи себ кам нашуд. аҳсан ба шумо. хуб, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. яъне Фотима аллакай ба 2 савол ҷавоб гардонидан иштирокчиёни дигар шумо низ кӯшиш кунед. хуб, саволи охирони шарти аввалро мехонам. Мадина аз додарчааш 5 сол калонтар аст. пас аз 7 сол вай аз додараш чанд сол калон мешавад? райҳона, марҳамат. мадина аз додарчааш 7 сол калон мебошад. барои чӣ? барои он ки фарқият ба нисфи инсон намегузарад. яъне тағйир намеёбад. ба ҷавоби додаи Райҳона шумо бовар доред? яъне шумо розӣ ҳастед?
дар ҳақиқат ҳам сину соли одам калон ҳам шавад, вале фарқият байни сину солҳои дигар тағйир намеёбад. Ва ба ин савол Райҳона ҷавоби дурустро пешниҳод намуданд. Офарин Райҳона, ин буд саволи охирини шарти аввал ва тамошобинони азиз, фурсати он расидааст ки мо холҳои иштирокчиёнро дар шарти аввал шуморем. Бо диққат бошед. шарти аввали барнома бо чунин натиҷа ба охир расид. фотима тавонист ба 2 савол ҷавоби дуруст гардонида 2 холро ба даст орад. муҳаммад Юсуф ва Райҳона бошанд 1 холиро ба даст оварданд, яъне онҳо тавонистанд ба 1 саволи ҷавоби дуруст гардонанд. инак расидем ба шарти дуюми барнома, ки дар ин шарт саволҳо аз шеъру чистонҳо, афсонаҳо ва филмҳои тасвирии бачагона ба иштирокчиён пешниҳод мекарданд. ва фикр мекунам ки барои шумо ин шарт умуман душвор нест. ҳамин не? хуб, саволи аввалро мехонам. қаҳрамони афсонавие ки мӯйҳои кабуд дорад, номаш чи аст ва қаҳрамони кадом афсона аст? мӯйҳои кабуд дорад, бо ҳамроҳаш боз як писарчаи дигар аст ва писарча бинии дароз дорад. шояд дар боғча ба шумо дар ин бора нақл карда бошанд ва шумо ин мултфилмро тамошо карда бошед. номи ин духтарак Малвина мебошад. Малвина? бале. хуб, агар Малвина бошад, дар кадом афсона ва дар кадом филми тасвирӣ нақш бозӣ кардааст? дар филми Буратино. Буратино, офарин. Буратино писарчае аст ки бо бинии дароз аст. Бинии дароз дорад, ҳамин не? бале. ҳастам ба шумо, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. офарин. биёед мегузарем ба саволи дуюм. дар афсонаи шалғам мӯйсафед шалғамро бо кӯмаки кӣ меканад? аввалин шуда шумо даст бардошед, дидис марҳамат. дар афсонаи шалғам бо кӯмаки муш шалғамро меканад. яъне чӣ тавр? Метавонед гӯед ки дар ин афсона чанд кас барои кандани шалғам кӯшиш мекунанд? кани номбар кунед. бобо, биби, сагча, наберача, гурбача, мушча. офарин. яъне ҳангоме ки дар охир мушча мебиёяд, дар ҳамон вақт шалғамча чӣ мешавад? канда мешавад, аз решаш мебарояд. офарин, ҷавоби шумо дуруст аст. иштирокчиёни дигар шумо низ кӯшиш кунед ки зудтар даст бардоред. хуб, саволи сеюмро мехонам. шумо шеър аз ёд мекунед? бале. шеърхониро дӯст медоред? бале. пас саволи навбатӣ маҳзан ҳамин доир ба шеър аст. яъне ман як мисраи шеърро мегӯям, шумо бошед идома медиҳед. хуб, шеър чунин аст. ватан аз дилҳо мебарорад ғам. марҳамат, шумо муҳаммад Юсуф. ватан аз дилҳо мебарорад ғам. ватан одамро мекунад одам. волу пари кас ватан мебошад. бахтовари кас ватан мебошад. ту бахтиёрӣ ин асли озод. ту ватан дорӣ зебоу обод. офарин, шумо шеърро ба пуррагӣ қироат кардед. ҷавоби шумо дуруст аст ва ба шумо барои ин хол дода мешавад. саволи навбатиро мехонам. дар афсонаи Алибобо ва Чил роҳзан филми тасвириаш ҳам ҳаст. тамошо кардаед? бале. хуб, дар ин афсона як сухани сеҳрнок аст ки бо он сухан дар кушода мешавад. медонед ин кадом сухан аст? ин калимаи сернок симсим дарро кушо. симсим дарро кушо. шумо ҳам медонед, Фотима, ба фикрам. офарин. бале, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. маҳз тавассути ҳамин калима дар кушода мешавад. ин калимаи сеҳрнок аст. офарин ба шумо ва бояд гӯям ки саволҳои шарти дуюм низ дар ҳамин ҷо ба анҷом расиданд. хуб, фурсати он расидааст ки холҳои иштирокчиёнро дар шарти дуюм низ шуморем. дар шарти дуюми барнома бошад бачаҳо пешсаф буданд. аз 4 саволи пешниҳод шуда муҳаммад Юсуф ва Идрис тавонистанд ба 2 саволи ҷавоби дуруст гардонида боз 2 холиро ба даст оранд. расидем ба шарти сеюми барнома. ба шарти сеюм, ба шарти охирон ва бояд қайд намуд ки саволҳои шарти сеюм доир ба муҳити атроф ва олами ҳайвонот мебошанд ва иштирокчиён бо диққат бошед.
кадом ҳашарот пеш аз калон шудан 3 маротиба таваллуд мешавад? марҳамат фотима, шапарак. шумо аз куҷо медонед? ҳамон мураббиамон гуфтанд. воқеан ҳам шапарак пеш аз оне ки калон шавад 3 маротиба гӯё ки таваллуд мешавад ва ба ин савол фотима ҷавоби дуруст гардонида. офарин фотима. хуб, саволи дуюмро мехонам. як сабзавоте ҳаст ки ҳангоми онро пӯст кардан аз чашми одам об ҷорӣ мешавад. ба фикрам шумо аллакай ёфтед. муҳаммад Юсуф, марҳамат. ин сабзавот пиёз мебошад. шумо аз куҷо медонед? модарам вақте пиёз пӯст мекард, аз чашмаи модарам об мерехт. баъд ман ҳаминро фаҳмидам. офарин, дар ҳақиқат ҳам пиёз воқеан ҳам тез аст ва ҳангоми пӯст ва реза кардани он аз чашмони одам об ҷорӣ мешавад ва ба ин савол муҳаммад Юсуф ҷавоби дуруст пешниҳод карданд. офарин муҳаммад Юсуф. инак мегузарем ба саволи навбатӣ. як дарахте ҳаст ки танаш сафед аст. ин кадом дарахт аст? марҳамат. ин дарахти сафедор мебошад. шумо аз куҷо медонед? барои он ки чӯби дарахт худаш сафед аст. дар куҷо дидаед шумо? дар боғча дидем. мураббиатон гуфтанд? бале. аҳсан, ба шумо ҷавоби шумо камилан дуруст аст. дар ҳақиқат ҳам дарахте ки танаи сафед дорад, ин сафеддор ва ё бо забони русӣ бирёза мебошад. хуб, инак саволи охиринро мехонам. шояд аз анамин як савол шумо ғолиб гардед ва кӯшиш кунед ки ба ин савол зуд ҷавоб гардонед, зудтар даст бардоред. қабати сабзи заминро чӣ меноманд? марҳамат фотима. сабза. шумо аз куҷо медонед? сабза аст ку. бале, сабза аст. хуб, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. ҳамин бачаҳо? офарин. бачаҳои азиз, ин навбат шарти сеюм низ ба анҷом расид ва биёед холҳои шуморо дар умум мешуморем. бинандагони гиромӣ, агар ба шумо низ аҷиб бошад ки кадоме аз ин иштирокчиён ғолиби барномаи имрӯза шуданд, пас бо диққат тамошо кунед. инак шарти охири барнома низ ба анҷом расид. дар ин шарт ҳама мекӯшиданд аввалин шуда ба савол ҷавоб гардонанд, вале ин озмун аст ва нафаре дастболо мешавад ки нисбат ба дигарон чақону чолоктар бошад. ба ҳамин тариқ дар шарти сеюм фотима ва муҳаммад Юсуф пешсафтар буданд ва ҳардуи онҳо тавонистанд ба ду саволи ҷавоби дуруст гардонида ду холиро ба даст оранд. акнун баъд аз анҷоми 3 шарти барнома холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро мешуморем. дар 3 шарт фотима тавонист 4 холро ба даст орад. муҳаммад Юсуф бошад тавонист ба 5 савол ҷавоби дуруст гардонида 5 холро соҳиб шавад. райҳона бошад соҳиби 1 хол гардид, яъне ӯ тавонист ба 1 савол ҷавоби дуруст гардонад. холҳои ба даст овардаи Идрис бошанд ба 2 адад мерасанд. яъне аз ин бармеояд ки ғолиби барномаи имрӯзаи мо муҳаммад Юсуф мебошад. муҳаммад Юсуф, ғолибият муборак. натиҷаҳо низ муайян гаштанд. бачаҳои азиз, ҳар яки шумо фаъол будед. ҳар яки шумо кӯшиш кардед ки ба саволҳо ҷавоб гардонед. ҳар яки шумо даст боло мекардед. ҳамин хел не? вале ин озмун аст ва бояд ҳамагӣ як нафар ғолиб барояд. муҳаммад Юсуф ғолиби барномаи имрӯза шуданд. офарин муҳаммад Юсуф. ягон чиз гуфтан мехоҳед? ман хеле хурсандам ки дар барномаи шумо ғолиб шудам. ташаккури зиёд, вале бояд гӯям ки дар даври дуюм саволҳо душвортар мешаванд, рақибон ҷиддитар мешаванд ва аз ин рӯ шуморо мебояд то ин ки бо мураббиатон бештар кор кунед, бештар китоб хонед ва ба даври дуюм тайёрӣ бинед. шумо бошеду даракону хоҳаракони азиз метавонед дар дигар барномаҳо, дар дигар озмуну чорабиниҳо иштирок намуда ҳунару маҳорати худро ба ҳамагон нишон диҳед. бояд гуфт ки то ин ҷо омадан дар барномаи Донояк иштирок кардан ин худ аллакай як ғолибият аст. ва бинандагони гиромӣ, ин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи имрӯзаи Донояк. шумо низ метавонед китоб хонед, дарс омӯзед, ҳарфҳоро ёд гиред ва ба мисли иштирокчиёни мо Донояк шуда дар барномаи Донояк иштирок намоед. то барномаҳои навбатӣ хайр!